устодҷон бахшиши зиёд як саволи шахсӣ аст. Ҳамин мо дар магазин кор мекунем дар ҳамин Русия. Ҳаминҷа аз ҳамун калонтарҳо гуфта шудааст, ки ҳамин магазинда бояд музика бошад. Калон задагӣ ҳамхида дар ин магазин музика ҳамин саҳар то бегаҳа хондан мегирад фақат. Ҳаминра устод мо дар ҳамин магазин кор мекунем, мегӯем ҳамин дуруст нестай, ҳаминра хубуш бикушем, мақсад гӯш накунем, мегӯянд ки моро ҳамин фармон додагианд. Ана мо устод мегӯем ҳаминҷа корро бас кунем, мақсад ҳамин тоғрияи ҳамин кори мо. агар баҳс кунед ин хуб аст, лекин масалан як одам бо зарурати худаш ба як бозор даромад, яъне бозор ҳозир ҳамин марказҳои савдо, торгови центрое ки ҳаст, ҳаминҳо бозор аст ҳозир. Медароед умуми бозор мусиқӣ мондагӣ ҳаст. гуноҳаш ба ҳамон одаме ки мондагӣ ҳаст, аммо он одаме ки ба хости худаш гӯш намеандозад, лекин ба гӯшаш медарояд, вай иншоалло гунаҳкор намешавад, хосатан агар амина бад бинад. аллоҳу аълам.